аё модар лабат дар ханда бошад, гули рӯҳат моҳи тобанда бошад, барои заҳмате бар мо кашидӣ, ба поят сар ниҳем арзанда бошад. Аз номи меҳрона ба модари азизу фариштаи гиромияш тахминабонум. Модари зебоям, модари меҳрубонам, модари пурсабру пуртоқатам, модари ғамдидаам, модари ҷонисорам. Модарам, намедонам аз кадом хубиҳоят сухан гӯям. Ай ҷони ширинам, ҳар сухане гӯям ҳам кам аст. Агар ҷаҳонро ҳам эҷод кунам кам аст. Ҷаҳонсозу ҷаҳонорои эй модарам, сутуни қалби фарзандои модарам. аё модар, ба қурбони ту мирам, чу муҳри меҳру паймони ту мирам. ҷаҳон пурмакру дасон аст, бигзор ки ман дар рӯи дастони ту бирам. модари азизу меҳрубонам, мавлуди хуҷаста пайвандат муборак бодо ва аз Аллоҳ дасти дуо талаб мекунам, ки ҳамеша тансиҳату хонаобод бошӣ ва сутуни хонадону пайвандону қалби фарзандон бошӣ. мавлуди накӯи умр бодо табрик, ин як ҳазор умр бодо табрик. дар авҷу барору тахту толои ту буд, ин авҷу барори умр бодо табрик.